салом алейкум, я бурига мардуми шарифи Тоҷикистон. Веденха ровно ҳафта пеш дар генерални прокуратураи Российской Федератсия ман ариза навиштагӣ будам именно барои назратиҳо, именно барои номерои картҳошон, номерои киви кошелёкшон. А имрӯз занг задан ай генерални прокуратура рӯзи душанбе соатҳои 10:45 қати ман вомехӯрам. дӯстони азиз, ман инёро шикаст метиҳам. иншолло ғолиб мебароем. дӯстони азиз, дуогӯ бошен. иншолло рӯзи душанбе ҳамаша хоҳам гуфт. пуст касе ки дастгиришон мекунанд, касе ки гапое ки дар кори нест мезананд зидди Российской Федератсия и ватани азизи мову шумо. мо бояд якҷо зидди терроризм бояд мо бароса барем, барое ки терроризм это есть фашизм.